ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба кӯдакон таваҷҷӯҳи хоса дорад. ба онҳо кӯмакҳои моддӣ, молиявӣ, лавозимоти хониш расонида мешавад. мо тавонистем ки як кӯдакро ҳамун ҷоҳилии сариёро дар муддате бартараф намои вайро ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонем. масъулини мақомоти иҷроия аввалин дараҷа кӯдакони баргардонда шуда ки шаҳодатномаи таваллуд надоштанд, бо шаҳодатномаи таваллуд модароншон бо шиноснома таъмин карда шуданд. ассалому алайкум ва хуш омадед ба подкасти навбатӣ дар мавзӯи ҳифзи кӯдакон дар ҷомеа. ҳар кӯдак бояд муҳаббат, таваҷҷӯҳ ва эҳсоси амнияти худро дошта бошад. ҳимояи ҳуқуқ ва ниёзҳои онҳо яке аз муҳимтарин вазифаҳои ҷомеа буда, дастрасӣ ба таҳсил ва фароҳам овардани имкониятҳо барои рушди онҳо таваҷҷӯҳи зиёд дошта бошем. имрӯз мо дар бораи нақши мақомотҳои маҳаллӣ дар низоми дастгирии кӯдакони осебпазир ва рушди кори иҷтимоӣ суҳбат хоҳем дошт. меҳмонони имрӯзаи мо Ғарибова Назира, муовини сардори раёсати тандурустии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҳамзамон Саидмуродзода Сабагул Саидмурод, мудири бахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ноҳияи Фирдавсӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе. салому алайкум, хуш омадед ба подкасти имрӯзаи мо. иттилоот доир ба хизматрасониҳои давлатӣ ба кӯдакони осебпазир аз куҷо дастрас кардан мумкин аст? бо ҳар як оилаи осебпазир кормандони иҷтимоӣ кор менамоянд, ҳамарӯза бо онҳо дар тамос ҳастанд. пурра иттилоот аз кормандони иҷтимоӣ метавонанд пайдо кунанд. кадом муассисаҳои таълимӣ, марказҳо ба кӯдакони осебпазир кӯмаки худро мерасонанд? дар доираи барномаи мазкур хизматрасонӣ ба ин қишри ҷомеа аз тарафи ташкилоти ҷамъиятӣ Дилҳои кушод ва Ҳилоли аҳмар, аз тарафи равоншиносони онҳо ва дигар мутахассисон расонида мешавад. дар бобати кӯдаконе ки аз минтақаҳои ҷангзада баргардонда шуданд бед каме суҳбат кунем бо шумо. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатии барқарорсозӣ ба ҳаёти муқаррарӣ мутобиқ намудан ва бо ҷойи кору таҳсил таъмин намудани занону кӯдакон аз минтақаҳои амалиётҳои ҷангӣ баргардонда шуда барои солҳои 2023-2027 қабул шудааст. дар чорчӯбаи ин барнома кадом намудҳои хизматрасониҳо ба занон ва хусусан ба кӯдакони аз минтақаҳои ҷангзада баргардонда шуданд расонида мешавад? бо ташаббуси бевоситаи роҳбарати олии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баргардондани шаҳрвандон аз мамлакатҳои ҷангзада ба як ҳукми анъана даромадааст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба кӯдакон таваҷҷӯҳи хоса дорад. ва ҳамон маълум аст ки вай ҳамчун мунодии сулҳу ваҳдати миллӣ ватану миллаташро ҳамчун фарзандонаш дӯст медорад ва ба тавсиб расодани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 481 оид ба баргардонидан ба ҳаёти муқаррарӣ мутобиқ намудан ба ҷойи кор ва таҳсил фаро гирифтани занону кӯдакон аз мамлакатҳои ҷангзада барои солҳои 2027 аз он шаҳодат медиҳад ки масъалаи мазкур дар диққати махсуси ҳукумат қарор дорад. оид ба баргардонидан ва хизматрасониҳои тиббӣ ба ин қишри ҷомеа гуфтаниям ки дар асоси қарори мазкур қарори раиси шаҳри Душанбе ба тавсиб расид ва дар асоси қарорашо нақша чорабиниҳо оид ба хизматрасониҳои тиббӣ ба кӯдакону занони баргардонида шуда ба тавсиб расида дар ҷойҳои худ барои амалӣ намудани он ирсол карда шуд. як чизро бояд қайд кунам ки аз рӯзи аввале ки занону кӯдакон аз мамлакатҳои ҷангзада баргардонида мешаванд вайҳо дар ҷойҳои махсус ҷой карда мешавад ва хизматрасонии тиббӣ ба онҳо аз рӯзи аввал сар карда мешавад. ин пеш аз ҳама аз тарафи кормандони тандурустӣ ин гузаронидани муоинаи онҳо дар ин ҷода як мақомоти тандурустӣ не балки якчанд мақомотҳо дар як ҷойгӣ кор мекунанд бо ин қишри ҷомеа, аз ҷумла тандурустӣ, фарҳанг, раёсати кор бо зано, раёсати кор бо ҷавоно, дин ва танзими анъанаву ҷашну маросимҳо ба ин кӯдакону занон корбарӣ менамояд ва асоси хизмати онҳо тағйир додани шуъури инфиродии онҳо ва
ба ҳаёти муқаррарӣ тайёр кардан ва ба ҳаёти муқаррарӣ баргардондани ин кӯдакон мебошад. аз гуфтаҳои шумо маълум мешавад ки дар инҷо аслан равоншиносо дар аввал. дар мадди аввал кормандони тандурустӣ дар якҷоягӣ бо равоншиносон. барои кӯдакони осебпазир кадом намуди хизматрасониҳо аз ҷониби мақомотҳои маҳаллӣ дастрас карда мешавад? дар доираи барномаи барқарорсозӣ ба ҳаёти муқаррарӣ мутобиқ намудани занону кӯдакони аз амалиётҳои ҷангӣ баргардонида шуда масъулини мақомоти иҷроия аввалин дараҷа кӯдакони баргардонида шуда ки шаҳодатномаи таваллуд надоштанд бо шаҳодатномаи таваллуд модароншон бо шиноснома таъмин карда шуданд. дар чорчӯбаи барнома барои мутобиқ намудани кӯдакони ё худ иҷтимоикунонии кӯдакон баргардонида шуда кадом тадбирҳо андешида шудаанд? дар доираи барномаи мазкур кӯдакони баргардонида шуда ба боғча, таҳсил, хизматрасонии тиббӣ, модарони баргардонида шуда ба касбомӯзӣ, таъмин ба ҷойи кор, ба онҳо кӯмакҳои моддӣ, молиявӣ, лавозимоти хониш расонида мешавад. дар доираи ин барнома ҳамоҳангсозӣ байни кормандони иҷтимоӣ ва мақомотҳои маҳаллӣ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст? имрӯз ҳамкории дуҷониба аз тарафи кормандони ҳифзи иҷтимоӣ ва мақомотҳои маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст. дар самти хизматрасонии тиббӣ, дар самти таҳсил, дар самти ҷалби онҳо ба кор, ба таҳсил ва дар самти расондани кӯмакҳои иҷтимоӣ. бо иловаи баргардонида шуда ҳама рӯза кормандони иҷтимоӣ корбарӣ менамоянд. аз раванди пайдошавии мушкилот дар оила кормандони иҷтимоӣ омада ба мақомотҳои маҳаллӣ мақомоти маҳаллӣ меогоҳонанд ва мушкилоте ки дар оилаи онҳо ба амал омадааст мо кӯшиш мекунем ки бартараф шавад мушкилот. чӣ молиявӣ бошад, моддӣ бошад, дар таҳсил бошад, тиббӣ бошад, ҳамоҳангсозӣ мекунад. ташаккури зиёд. кадом омилҳо ба пайдоиши эътимод байни оилаҳои осебпазир, кормандони иҷтимоӣ ва сохторҳои давлатӣ мусоидат мекунанд? қайд кардан зарур аст ки мушкилоти асосии ин оилаҳо мушкилоти равонӣ мебошад. ба фикри ман гузарондани суҳбатҳо, вохӯриҳо, суҳбатҳои инфиродӣ бо ҳар як оила, огаҳ шудан аз мушкилотҳои онҳо ва ба қадри имкон ҳал намудани мушкилоти онҳо боиси пайдо кардани эътимоди онҳо мекард. оё дар таҷрибаи шумо ҳолате буд ки ҳамкории муштараки мақомотҳои маҳаллӣ ва кормандони иҷтимоӣ ё худ тандурустӣ ба тағйироти мусбит дар зиндагии як кӯдак оварда бошад? бале, ман мехостам як мисол аз ҳаёти ҳаррӯзаи кор бо ин қишри кӯдакон биёрам. вақте ки бори аввал мо кӯдаконро аз ин мамлакатҳо баргардонем ва дар ҷойҳои махсус ҷой кардему ба онҳо вақте ки дар ҳамкорӣ мақомотҳо кор мекарданд, мо ба кӯдаки 5 сола ручкаву қалам додем, гуфтем ки ягон расмро тасвир кун ва кӯдак ҳамон вақт фақат тасвир кард дута марда, дута зане ки ҳиҷоб доштанд, автомат дар боло, абри сиёҳ ва ҳавопаймо. ва ин бисёр мо ба душвор, ин аз он шаҳодат медост ки дар шуъури вай аз ҳамин 5 солагӣ нақши манфӣ ҷой карда шудааст ва ҳангоми кор кардан баъди 5 моҳ вақте ки вай кӯдака мо ба оила баргардондем ва барои бо ҳамон кӯдак дар муассисаи то мактабӣ вохӯрдем ва ҳангоме ки ба кӯдак бо вақте ки қалам ручка додем ки дар расм тасвир кун, вай ин дафъа тасвир кард гул, хона, модараш. яъне мо тавонистем ки як кӯдакро ҳамун ҷоҳилии сари ӯро дар муддате бартараф намоем, вайро ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонем. ва яке аз ҳадафҳои асосии ҳамин барномаам ин баргардондани онҳо ва иҷтимоикунонӣ ҳам занон ҳам кӯдакон мебошад. ҳолати равонии онҳо, аз ҷумла ҳолати равонии онҳо. ва ман гуфтаниам ки мо ба ин ҳадафам расидем, яъне иҷтимоикунонии ҳамин кӯдак. аҳсан ба шумо, аҳсан. ба андешаи шумо барои ҷалби бештари ҷомеа дар раванди ҳимоя ва дастгирии кӯдакони осебпазир кадом қадамҳоро бояд мо андешем? ба ҳамагон маълум аст ки
ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯи соли 1993 конвенсияи оиди ҳифзи ҳуқуқ кӯдакро қабул кард. Зеро кӯдакон ҳастии миллатанд, кӯдакон меваи умри инсон ва асоси хушбахштии ҳар як хонадонанд. ва дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки сохтори асосии давлатдориро муайян мекунад, моддаи 34 он оид ба модару кӯдак бахшида шудааст ва дар он ҷо гуфта шудааст ки модар ва кӯдак дар ҳимояи махсуси давлат қарор доранд. ҳамзамон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак қабул шудааст ва дар он қонун ҳама он ҳуқуқҳои кӯдакон ҳам дар самти тандурустӣ, ҳам дар самти таҳсил, ҳам дар самти ҳуқуқҳои имрӯзаи онҳо ҳифз карда шудааст ва оварда шудааст, аз ҷумла ҳуқуқи ӯ ба ҳифзи саломатӣ. яъне ки кафолат аз тарафи давлат оид ба ҳифзи саломатии кӯдак. ҷомеаро чӣ гуна мо метавонем имрӯз ҷалб созем? ҷомеаро мо метавонем, ҳар як шахс бояд ки нисбат ба ҳамин кӯдакони осебпазир бетараф набошад. мо бояд ҳар як тамон дар ҳамин самти ҳамин кӯдакои осебпазир ҳиссаи худамонро гузорем. ҳиссаи худамонро гузорем. Барои ҳамин ҷомеаро фақат мо метавонем яъне ки ҷомеа бояд маълумот дошта бошад, ҷомеа бояд донад ки кӯдакони на ҳама медонанд кӯдакони осебпазирро, яъне ки чӣ тавре ки яке аз равоншиносон бо ӯ суҳбат карда будем оиди ҳифзи маҳз кӯдакон, ӯ бошад дар навбати худ гуфт агар ки мо ягон кореро анҷом дода натонем, як сухани неки мо, як табассуми мо аллакай метавонад ҳиссагузорӣ кунем барои яъне ки муҳофизат ва ҳифз кардани ин кӯдак. подкасти ҳифзи кӯдакон дар ҷомеа аз ҷониби филиали ассотсиатсияи Каритас Олмон дар Тоҷикистон дар доираи лоиҳаи таҳкими малакаҳои касбии кормандони иҷтимоӣ оид ба пешгирии хасташавии касбӣ, ҷалби ҷомеаи маҳаллӣ ва бунёди механизмҳои ҳамоҳангсозӣ дар сатҳи ҷомеа барои дастгирии кӯдакони осебпазирро бо дастгирии молиявии Иттиҳодияи Аврупо ва хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ташкил шудааст.